оқибати ҳар як кирдори ҷиноятиро ҷазо ногузир аст. ҳафтаи гузашта суди шаҳри Хуҷанд нисбати айбдоршаванда дар ҷинояти ғоратгарӣ Абдурраҳим Комилови 19 сола сокини шаҳри Хуҷанд ҳукми қонунӣ бароварда ӯро 6 сол аз озодӣ маҳрум намуд. Кирдори ба ҷомеа хавфноки ҷавони 19 сола сокини шаҳри Хуҷанд Комилов Абдурраҳим Абдуҷамилович, ки барои ғоратгарӣ дар асоси муроҷиати ҷармдидаҳо ба мақомоти милитсия дастгир шуда, нисбаташ бо моддаи 248 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида буд, дар рафти тафтишоти пешакӣ тасдиқи худро ёфт. Бо истифодаи таҳдиду зӯроварӣ тасарруф намудани маблағи пулӣ ва телефон аз хонандагони Мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 23 шаҳри Хуҷанд усули ҷиноятиест, ки айбдоршаванда содир намудааст. Баъди анҷоми тафтишоти пешакӣ ҳаракатҳои ҷиноятии Абдурраҳим Комилов дар суди шаҳри Хуҷанд баррасӣ гардид. дар мурофиаи судӣ дар асоси далелҳои ҷамъовардаи мақомоти тафтишотӣ, ки гуноҳи судшавандаро исбот мекард, судя ӯро дар содир намудани ҷинояти ғоратгарӣ гунаҳгор дониста ҳукми ниҳоии худро баровард. Комилов Абдурраҳим Абдуҷамилович бо моддаи 248 қисми 2 бандҳои А, Г Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуда, ба вай бо ҳамин модда ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ва муҳлати 6 сол бо адо кардани ҷазо дар калонии ислоҳӣ дорои низоми пурзӯр таъин карда шавад. ҳар амалеро подошест ва акнун Абдурраҳим Комилов бо ҳукми суд барои амалҳои хеш, ки оқибати онро ҳеҷ фикр намекард, 6 соли умри ҷавони худро дар маҳбас сипарӣ хоҳад кард. муҳлати адои ҷазо дар калонияи ислоҳии низомаш пурзӯр таъин гардид.